ба иттилои Спутник, Тоҷикистон барои гузаронидани рӯзҳои иммунизатсияи иловагӣ бар зидди бемориҳои сурхча ва гулафшон дар байни кӯдакони аз 6 моҳа 2,5 миллион воя ваксина ворид карда шудааст. Дар ин бора дафтари маркази матбуоти Вазорати тандурустии Тоҷикистон хабар медиҳад. Ба иттилои манбаъ, фарогирии умумии кӯдакон ҳангоми баргузории маърака 98.3%-ро ташкил намудааст. ҳамзамон Вазорати тандурустӣ хабар додааст, ки бо мақсади таъмин намудани талаботи аҳолӣ бо ваксинаҳои сифатнок дар ин давра барои моякӯбии кӯдакон ба ҷумҳурӣ 7,2 миллион воя ваксинаҳои дахлдор ворид гардидааст. Ёдовар мешавем, ки охири моҳи август Вазорати тандурустии Тоҷикистон дар бораи гузаронидани давраи навбатии рӯзҳои иммунизатсияи иловагӣ бар зидди бемориҳои сурхча ва гулафшон дар Тоҷикистон эълон карда буд.